ассалому алайкум дӯстони азиз, субҳи шумо ба хайр бошад. оғоз мешавад аввалин видеои мо дар тӯли рӯз. имрӯза анамихел видеои мо дар бораи паплинои доинги гулмайда мешава. ин новинкаҳояй бо урзма видео карда будам, вале ин бо дигарошай гулои навшай беҳад хушрӯй. набинед чихе вай дора, тигр дораву гулмайдои фасон дора. ино ҳамашон ин паплино нусхаи паплинои дубайскиян, нусхаи паплинои туркиян, вале ино паплини доингам. беҳад хушрӯ. бисёр вақт мепурсанд ки доинг чӣ хел паплин? Доинг и паплини бешолк, паплини ғавсакаки мулоими хушрӯ. марҳамат, дар кор бошад нависед. нархҳои ино 110 сомон нигиндорош. касе ки мисол опту мегира бо арзон мешавад. шумо дар ватсап нависед ба ман ё ин ки голос равон кунед, ма бо пурратар ҳамаша якта ба якта ба шумо мефаҳмонам ки кадомаш чандай чӣ хелай. ино бенигин надоранд, ҳамашон нигиндорай. ӯ видеое ки буд гулмайда будан 2-3 рӯз пеш, ӯво бенигин доштанд, вале ине ки ҳозир мебинед ино ҳамаш нигиндоранд. аҷоиб фасон, ҳамашон гулошон хушрӯвай, ҳам рангошон хушрӯвай ва ҳам гулошон. ин видеоро ман аз бозори корвони шаҳри Душанбе, тарафи Пажарка, якум ряди нулевой дарвоза ба навор гирифтагиам. биёед анами якум ряд, ин ряди оптови паплино ва ламиражу дигар чизояй. анаи гулофасон ё чӣ хеле гуфтам нусхаи туркиян, нусхаи паплинои туркӣ, махсусан анами намудаш. фасони хушрӯ. бисёри гулмайдара нағз мебинанд ва паплини гулмайдара бештар харидорӣ мекунанд. рости гап хостум барои ҳамин боз ҳам амхе новинкаҳои гулмайдара нишон диҳам. шояд ки дар кор мешава шумода. анамун нусхае ки буд дигар рангош бо иношам амхел чанд ранги доранд. ҳар як гулош 4-5 ранг дора. набинед тёмна сини дора, бо кабути ҷинсӣ дора. хушрӯвак, беҳад гуногунай гулошон. ин гулое ки ҳозир пешниҳоди шумо шуда истодай, набинед бо тигриёшам астай. ин гуло дӯстони азиз ҳам евростилда мерава, мисол ҳамхе барои куртапочаи духтан. ана тигри мелки бо розови, бо ҳаст тигри зард. намино ҳамаш